салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео хостум барои шумо як хабари муҳимма расонум. Шумо барои худ ягон бор савол додед ки телефони шумоя ягон кас гӯш мекунад ё не. Ай куҷо фикри чунин видео кардан дар сари ман омад? Вақте ки ман бо ҳамроҳи як дӯстам гап мезадам, дар вақти гап задан садоҳои зиёдӣ ва ҳар хел звукҳо мебаромад ва дили ман камтар дур рафту хостам проверка кунам. ҳозир барои шумо кодша гап мезанам, яъне нишон метиҳам. Шумоям телефони худро проверка карда ҳатман огоҳ бошед ки телефони шумоя ягон кас гӯш мекунад ё не. хоб медароем ба ҷое ки номероя набрад мекунӣ. дар инҷа боша рақамчинӣ мекунем. ситорача решотка 21 решотка ва тугмаи визов. чихеле ки мебинед дар инҷа ягон намуди визов активна нестан, яъне телефони мана данни момент ягон кас наметавонад гӯш када. шумоя метавонед бо ҳамин роҳ проверка кунед телефони шумоя ягон кас гӯш мекунад ё не. ва ай шумо як хоҳиш дорум ки ҳамин видеоро падилитсия кунед, дӯстотон бароӣ кунед, лайк монед, комментария кунед, то ҳама бинад ин видеоро ва аз ин хабари нав огаҳ бошанд. боқӣ сиҳату саломат бошед. хайр, то боздид.